Акажон я чӣ пурсим та? Мақсад ки мо дин ин номераи шумо бачаҳои норак додам ай норкем. Мақсад як кас ака билет гирифтем, билет роҳӣ карда дига ҳамин занг мезанем, ака номерош кор намекунад. Ҳамиро мо шумо роҳӣ мекунем, нигоҳ кунем ҳақиқатан билета ё ки не ака? Шумо билет фурӯшем медонем да бахшиш. Ситуация хеле штеге. Мисол я камон қатимо чанд борам суҳбат шуда рӯзи айдина не парер. Нархои билета пурсида, неки мисол билет нагирифта, хай ай куҷое мегира намегира ба гарантияш гира. Неки ай куҷое ба билет харida, Urals компания ай куҷое билет харida, билеташ да база дани нестай. Баъд мо да абашса кадаga ки камера проверка кунем да база ҳастай нестай. Рост гап мекунем баҳодор. Ай куҷое ки билет мегирин намегирин, шумо ба гарантияш гирин. Баъд дуюм вайш ине ки ай куҷое ки билет мегирин намегирин, ҳамуҷа муроҷиат кунем, барое ки мисол агар шумо да барои проверкаи билет боша, мо вай проверка кардан наметонем, ки дар ҳақиқатан ҳамон билети вай дар база ҳаста нестай, мо ира проверка кардан наметонем. Ба ҳамин хотир агар шумо мехоҳем ки дата ҳамун рӯзи парвозтона изменит кунен, метавонем ки ҳамун ҷое ки билет гирифтаген ҳамунҷа занг занем, мегӯем ки ака ҳамин билети мара ай рӯз ба ин рӯзамон. Барои мисол агар ки шумо мисол Real Avia билет бигирен, рӯзи мисол 5 число агар билет бигирен, яки мабозо ки ягон кортон буромад, шумо метавонед ки ҳамун числара ба 10 ёки ба 8 паминят кунед. Мош 1000 рубл, 2000, 3000 ҳамихе комиссия мегираву, неки зато кортон буд мешавад. Я бародари дигамон дар ҷа бо нависондагие ки мана нависондагие ки ака паспорт проверка мекунед депортатсияам ҳуя ёки не. Бародаро, барои проверкаи паспорт, проверкаи депортатсия проверка кардан осона, проверка мо намекунем якмаш. Дуюмаш ки проверка ё дар аэропортҳои мисол Москва мекунен, ё ки дар аэропортҳои Тоҷикистон мекунен. Як. Дуюмаш ки ҳозир дар аэропортҳо агар депортатсията ҳуям боша, баъзе проблемаҳо мекунанд, тра депортатсия мегӯянд, ё ки дар дарони Москва дар Россия дар омадан намемонанд. И яки завис дар ҳамун қонун законҳои аэропортҳои Россия хичай. Ба ҳамин хотир депортатсия проверка намекунем, метавонем ки дар аэропортҳо рафта паспортатона проверка кунем. Ва метавонем ки билет харида биёен ё ки бирен. Ака ин масъала депортатсияра баъзе одаме ҳастанд ки паспорти российский дора ё ки вид на жительство дора, ҳамон одама депортатсия кардагена ки иш зависит ай насиби тақдири худ мекунад. Бо дар ҷа як бародар дигамон нависондагие ки ака дар кадом число вай нархои билет арзон мешавад. Нигоҳ кунед бародаро, нархои билет ҳам арзон мешавад, ҳам қимат мешавад. Не ки ин завис ай сезон мекунад. Баъзе одамо занг мезананд, ака шумо билетфурӯши қиматфурӯшен, туда и хелен у хелен, и ӯ акамо хато мекунад. Нигоҳ кунед, як акамон билет пурсида будай ай мо нархи билет 25000. Не ки ду рӯз пас ҳамун билет арзон шид, чине 23000 шид. Ай дигар ҷо пурсида ки ака нархи билет чанд сомай, дигар ҷо вая 22 чанд ҳазор гуфта ки 1,5-2,000 арзонтар гуфта. Ҳамун нархам дар мо ҳам арзон шид. Не ки вай ай дигар ҷо пурсида ки арзон, ба мо да занг зад ака шумо билета қимат савдо мекунед, шумо ихе, шумо мошенник, шумо дар болои билет сум мемонед, ихе мекунед. Ҳар хел гапҳо ҳам хел гуфтасам. Нигоҳ кунед бародаро, суми билет, нархи билет соат ба соат, рӯз ба рӯз иваз мешавад. Ва мо барои шумо як телеграм канали сохтагем ки дар телеграм канал ҳаррӯза нархҳо ҳастай. Мисол ай 1 то 15 число ки ай 15 то 25 число ямоҳа дамоҳаша пардоми шумо да мемонем. Шумо метавонед ки ҳамин телеграм канали мо дуромада ҳама билетҳоро ҳаррӯзаша тамошо кунед. Мабодое ки нархҳо иваз шиданаш агар мумкин бошад, дар ҳамун поёни билет нависондагие, дар ҳамун поёни прайс нависондагие ки нархҳои билет иваз шуданаш мумкин ай. Мабодо арзон мешавад, мабодо қимат мешавад. Барои нархи мисол активниша, нархи мисол ҳақиқиша пурсидан, рақамое ки болои экрана мебинед, просто занг мезанед, мегӯед ки ака ҳамин билет чанд сомай. Ба як чизи дигар, баъзе бародарҳо дигамон занг мезананд, мегӯяд ки ака ҳамин билети ай 1 то 20 число раби кадомуш арзон ай. Мисол дар ҷа бародарҳои мо дар ҷа 2 нафар 3 нафаранд, билет савдо мекунанд, мисол дар магазини Realfon канешна. Мисол ино вақте надоранд ки ай 1 то 15 шумо да якта билетҳоро равон кунанд. Ба ҳамин хотир ино дар звонок бисёрай, нигоҳ кунед, ино дар звонок бисёрай, ино дар менависанд онлайн билет харидорӣ мекунанд бародаро. Ино кору бори хушон адесанд. Касоне ки мисол адресҳои мо мебиёянд, дар ҳамин ҷа мисол хизмати ҳамин акоро мекунанд. Ба ҳамин хотир агар адреси мо омаданӣ бошен, адреси мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный ва магазини Realfon. Дохили Realfon да авиакассаи Real Avia. Бо як бор дига мегӯям, билети ай 1 то 15 напурсен. Барои ай 1 то 15, ай 15 то 20 дидан,
телеграм канали Real Avia дроен дар ҷа як рӯза ду рӯзааш не дар як моҳа ду моҳаш подробни омадагиай бо барои подробнитар фаҳмидан просто занг мезани мепурсӣ ки ака фалон числа фалон аэропорт ба фалон аэропорт тоҷикистона билет чанд сомад подробни савол тамети подробни акомон ҷавоб метиҳанд бо дар ҷа як бародар дигамон савол додае ки ака сравнит карда билетҳо нархҳои билетҳоро сравнит кардагиай барои чи билетҳо дар шумо арзонанд ма дар интернет мебинем қимата ё ки савол метиҳад ки ака чиба дар интернет ма мебинем арзонай ва дар шумо қимата ёк не бародар чихел ки ма ҳами гуфтам соли шумо дар дар аввали видео агар интернет гирифтанӣ пожалуйста бигирен не ки кӯшиш кинеги официални сайтҳо бигирен и ба гарантияш гирен ранги ҳами акаори суми билета 25-30 000 месупорӣ не ки билети дар база неста ба чикор мекунӣ ба ҳамин хотир метавонед ки билетҳоро ба гарантия гирен агар ки мисол онлайн боваритон намебиёяд через звонок боваритон намебиёяд барои шумо мисол авиакассаи Real Aviara пешниҳод мекунем ки шумо метавонед ки ба адресҳои мо шаҳри Москва метро Бутырска омада ҳаминҷа билет харидорӣ кунед нафароятон ки ай дигар шаҳрҳо занг мезанен бемалол метавонед ки рақами булдикрамдагида занг занен вай бародарон боша дар хизматанд шуморо подробни ҳама нарх навора гап мезананд нархҳои ай ҳама арзон кадом варианте ки арзонай қиматша неву арзонша мега ки ака инаи числара наги инаи числара биги инаи числада мисол билет арзонай паспорта роӣ мекунӣ электрони боша инои худода билета равон мекунанд бо шумо буд Real Avia.